ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Канали Форс пранк барномаи Газ Show хэштег Seb тақдим мекунад. имрӯз дар шоуи мо яке аз шоуҳои беҳтарин боварӣ дорам ба ҳар яки шумо писанд меояд, яъне тез хӯрдани себ. ин чиз барои шумо аҷиб шуд? Агар аҷиб шуда бошад, моро пайбарӣ кунед, моро дастгирӣ кунед, ба канали мо подписатсия намоед ва дар роликҳои мо, дар шоуҳои мо, дар пранкҳои мо ҳаловат буборед. Канали Форс пранк бо мо бимонед. ассалому алайкум бори дигар ба ҳамаи шумо дӯстони азиз. барномаро бори дигар ман барои шумо тарзи хӯрдани себ мисли ҳарвақта тез хӯрдан. кадоме аз шумо якум себро тамом кунад соҳиби 500 рубл мегардад. агар ки шумо тайёр бошед, ба ҳисоби ман мерем. 3 2 1 расем. молодец дӯстон, тезтар тезтар тезтар. Тез дӯстон, тез. дар инҷо фаъолтарин иштироки мо акаи мардон аст. О! Ҳаракат. Якам буи падешка бачо. Рӯзмурод зуред мегирад намурид бо. Ҳаракат. О, дар инҷои братани морам ҳаракат. Фақат тезтар. Давай. Китонка. Ишки оло. Гамлес, давай. Кия голиб ки шуда инҷо? Аниқ нест оло? Голиби мо аниқ шуд акаи мардон. Беҳтарин дӯстон, беҳтарин. хӯрданро ҳаққа тамом мекунем. беҳтарин бародарон, ин рӯза шоам аҷоиб шуд. рӯзамурод чота суст. хай гап нест. чӣ гуфтанӣ доред бародар дар ин барнома? шумо чӣ фикр ақида доред? хай гап нест. одамҳои хурдосия чӣ гуфтанӣ доред? давом гап нест. ғолиб имрӯз чӣ мегӯд? яъне ки ғолиби ду карата чемпиони мо дар ду барномаи мо ғолиб мешавед. чӣ гуфтанӣ доред? гуфтанима қафои маъмулон барам мегӯм. Чӣ гап нест. шумо чӣ гуфтанӣ доред дар имрӯза барнома барои шумо маъқул шуд, нашуд? бале, бо маъқул аст. беҳтар. ин тавр барномаро зиёд карданро шумо мехоҳед? бале, мехоҳем. бо себ бошад. бо себ ино фақат себ намешад. шояд ягон чиз дига. мо дӯсти худро ба 500 рубли русӣ табрик менем. як кафуби бародари назир. Форс пранк то барномаи дига бо мо бошед.